салом тамошобинон, хушомадед ба канали мо. Тинҷи ҷимми берин. Соат 1:54 вақти сухур, яъне саҳархӯрӣ. ҳозир 1:53 ва имрӯз 9 май 1:53 ва даҳонбандӣ буд. ҳозир даҳон бастим ва шуморо хостам берина нишон диҳам. Берини мо вақти даҳонбандӣ ва ман намехел рӯз уже рӯз шудааст, чунки уже бели ноч сар шудагӣ. Шабиам вақти даҳонкушоӣ ва ҳамихел рӯз аллакай. Мо наметонем аз рӯи календар вай мекунем. Даҳонбандию даҳонкушоӣ вақтша мебинем. Леки ҳамихел вақте ки саршави моҳи рамазон буд, вақти даҳонбандӣ хел рӯз набуд, ҳоли тип-торик буд. Баъди ним соат ҳамихел рӯз мешуд. Ҳозир уже аз соати 1:30 ҳамихел сар мешад. Рӯзча намехел. Тамошобинон, баъде ки ҳамин папугая мо гирифтим, где-то 2-3 ҳафта ҳамихел тихи буд, ҳамихел ҷим мешишт, на вай мекард, чирик мекард, ҳеч намекард. 1-2 бор обедва мекард. Ҳама мегуфтанд ки и бекор гирифтӣ, вай палид чиз мегуфтанд, ҳама тарафа чирикӣ мекунад мегуфтанд. ман ӯй мекардам ҳамин майдача папугайча хел палид чиз. ина бинитон, як рӯз ба 3 бор 4 бор тоза мекунам. аз ҳамин вай булбулчи майдача ман намедонам чӣ қадар пат мебурод. як рӯз ба ҳама ҷо манам хел бо майлаш ку паташ донаша манам хел дарунаш ба мерезонад. инҷода ҳичи намемонад. ҳамаша мехел гирифта чиқи када так ба мерезонад. баъд инҷода ҳичи намемонад, бекор ҳайф мешад. инҷа ва вай кунам резам, агар бо ҳамин аҳвол мекунад в итоги аз инҷаош инҷа ва мерезад ё аз мана инҷа гирон мехӯронад. замино дар пат, ҳама дона пат, тагои стол ҳама ҷо пат. 2 соат 3 соат ба ҳамихел мешад. ман наметонам ина ман чӯ кунам. ана ҳамин духтар хиёлаш берин ба бурод ба фикрам чизеи кадос намедонам. ҳама анҷомша оварда инҷа бози кадос гӯям ин анҷом пештосе будааст. калготка пештос нашудосме. ман намедонам ин чизе мақсадаша зинақша кашид куҷо мерафтагӣ. пӯшид 1 килочкада. Ты всё? Ты молодец. Что это? Это колготка брата. Папа? В итоге Ясмин анҷомаша пӯши. Берим ба майна балконба провардам атиреза ва янги чизаинги плашатканги баччоя дида. Берим ба мебуром гуфта. ҳамин хел айни обеди вақти хоб мерафта кишанда ва кадас план кашидааст. акун буром достимда Ясмин. мо плашатка ва омдим. тамошобино, Ясмин ки муроҷон бози кадос. ҳавои мо ҳамин хел офтобӣ, лекин камтар шамолчи хунук ҳай. ҳайфи ки пушти ҳамин пандемӣ ваҳо парад намешад. парад, консертҳо, асарто бегоҳа 9 май ба зӯр мешуд. агар парад мешуд ҳама вай ба ҳазур чағ мезад, чунки инҷа бисёр вақт 9 май ба борон мешад. имсол парад нест, ҳаво нағз. солҳои дигар парад буд, боронӣ буд. хай майлаши рӯзҳо ҳам мегузарад. Ясмина ябо бенитон. Ясмин агуҷо шоколад левах када омад. Ясмин ҷанги бабушкаю дедушкая пешаш ба рафта ва бағалаш пишта поздороваться када. Ясмин сумкаоша дида кадома шоколад дод. Кани ма бинигар чи? Ясмин
Даже омда скамейка вешта наку шоколадша ходос. Муроджон Джанет, той бози кадос. Кто тебе шоколадку дал? Ясмин, кто тебе шоколадку дал? Спасибо сказала? Спасибо сказала? Время нету, да? Тамошобино камтар хосам дар бораи номи духтарам гап занам. Вақте ки ма ҳамин Нижневарскба баъди ҳамон садику поликлиникаю ҳамхе ҷоҳо рафтам, дидам ки рӯзҳоам бисёр ҳамин нома мемондиян. Ясмина номи духтарошон. Мепурсам шумо кадом миллат гуфта, вай рӯзҳо фикр намекардам ки ҳамин нома мемонанд. Марьям, Ясмина ҳамин номо бисёр вай шудагӣ, модда шудагӣ рӯзҳоя ваяш биям, миллаташ биям. Ваҷ хеле ки медонитон рӯзҳоя ваяш номи занонаш ҳамаш гласне буква ки тамом мешад, яъне садонок ки а, я, мягкий знак, ами хел у мумкин бошад. Ягонташ ҳамсадо ки тамом намешад, чунки женский род ҳисоб мешад. Ва вақте ки мо поликлиникаю садику ҳамхе МФЦ ФМСП мерем, ҳамту номаша мехонанд, ӯ мекунанд ки масалан русская гуфта, мепурсанд чува аш нест, сразу ҳамон савол мешад, бисёр ҳамин савол мешад, чува аш нест, чува Ясмин мондагӣ, Ясмина мондагӣ не гуфта. Рости гап, вақте ки рӯзҳо Ясмина мегӯн, Ясмина хушрӯка мегӯн, ман ба маъқул. Вақте ки тоҷико Ясмина мегӯн, ваше маъқул не. Мо номи Ясмина аз кинои Любовь и наказание мондагӣ, мо ва номи ҳамон духтаре ки главный роланда иштирок мекунад, медонитон ба фикрам ким турецки кино бахшаш бошад медонад, Савашки Ясмин. Анамун номи Ясмин мова маъқул шудагӣ буд. Шавҳарам ки маслиҳат кардим, ҳамон нома мемонем гуфта, лекин чӣ хегӯм буд фикрое ки а дор кунеми, беа кунеми. Баъд гуфтем хай ҳамон ном ки мова маъқул шуд беа мешад, чӣ хел ҳамон кинода Ясмин буд, Ясмин мешад. Рости гап, тоҷикои мо ҳам бисёр ҳамин нома мондагӣ, лекин ҳоли нафаҳмидиам ки ягонташ беа бошад, ҳамаш Ясмина. хешо масалан телефон мекунанд ё менависанд, мепурсанд Ясмина дурустми, Ясмина дурустми гуфта. Ман ягон бор ягон каса ислоҳ накардам ки номаш Ясмина не, номаш Ясмин гуфта. Ва лекин вақти документ ба омдагинда ё вақти ҳамон рӯзҳо пурсидагинда мегӯм номаш Ясмина не, Ясмин гуфта. худамоя хонамонгиҳо вам дадом укоҳом додаром Ясмин мегӯд, ягон бор Ясмина намегӯд, лекин Муроҷон баъзи Ясмина мегӯд, барое ки группашанда ҳаст духтарча, номаш Ясмина. ҳамун ки рӯзаш ки вай ошнои зӯраш, ҳамун ки бозӣ карда инам омда ҳамихе мегӯд. Анамехел хулас ки номаш Ясмин беа. Вақте ки ягон кас Ясмина мегӯд ё Ясмина мегӯд, ман хафа намешам, ман вообще аҳамиятам наметиҳам дарҷа. ба фикри ман подписчикоям то ҳамин рӯз фикр мекарданд ки Ясмина номи духтарам, чунки бисёрам вайба менависанд комментария Ясмина ҷон дурустми, Ясмина дурустми гуфта. Фикр накунитон ки ё ман хафа мешам ё ягон вай. Ким ба чӣ хел дуруст бошад ҳамуна гӯд. Ман худама номама дадом Фарангиз мондагӣ, с охираш. Ва бисёриҳо Фарангиз менависад, ин ки Фарангиз мегӯд. Ман ба маъқул не ҳамон Фарангиз гӯд, агар намедонам ҳамон ҳарфи с сузе бисёр ҷоҳовиам вай мешуд. Вақти мактабанда дафтару журнал ҳамихе ҷоҳова маълимаҳо баъзи нафаҳмида зе менависиданд. Ба фикрам аз бисёр ислоҳ кардана вай шудагӣ ман чизе гӯм дилгир шудагӣ. ҳозир ягон кас зе нависад сразу чашмаба менамод, неки Ясмина дор нависад аҳамият наметиҳам. баъд сони фикр мекунам ки ба фикрам Ясминам калон шавад, ҳамохе ҳама Ясмина нависад, агар мумкин ин биям ман бо ин ҳамехе вай шавад, ахираш дилгир шавад. Хай агар маъқул нашавад, калон шавад, Ясмина маъқул бошад, худаш медонад, алиш мекунад ё ҳама ки спор мекунад ман Ясмина не, ман Ясмин гуфта.
من مراد جان نوشتم و حالی هم وای میکنم چیزی پشایمان میشم که چوب دکومنتشان در مراد جان گفته برای که بسیار صادقانه وای شد جی نمیداند مراد جان میگود بینور میفرد همین در آینده نامویه یک خیلی جان و همین خیلی خان و همین چیزها که حرکت کنید تا نمانتون برای که همه چیز لازم نیست و فکری من باز درباره نامگذاری همین که مثلا حاضر تاجیکستان باشه اگر همه نامایی که دیلتنده هست مانده نمیشد همینش گنده مثلا تو میخوایی همین نام نیت کرده همین نام میخوایی مانی ولی نمیشد بعد پریدلاگت میکنن که همین نام مثلا خواهیتان گویتان نیکین دکومنتش به دیگر نویستان همین خیلی ویا میدانم شخصایی که دکومنتشان دیگر من همین последнее время و خودشان دیگر نام ماندگی و فامیلیایی که حاضر میتین فامیلیای هر خیلی تاجیکستاننده روسیه بیاد بعد عذاب میکشد همین فامیلیا که تماشابینا در همینجا به فکرم влога به آخر میرسنم برای که این هم جا چسبیدوست یگانجا نغلطت گفته دلمغش فکراتانه درباره نامگذاری مرحمت نویستان و گویتان که شما یاسمین بوده که میدانستید یا که یاسمین فکر میکردید خیر تا ولاگ‌های آینده در پناه خدا باشه